ҳамватанои азизам, бинандаҳои бениҳоят гиромӣ ва олиқадр, умедворам ки якояки шумо хуб, сеҳат, саломат ва сарбаланд ҳам бошед. суҳбата зиёд намекунам, албатта ки яъне кӯшиш мекунам кӯтоҳтарин суҳбат кунам ва дар масъалаи парчам, дар масъалаи парчами миллӣ воқеъ бигем ки як гурӯҳ бениҳоят ахмақсифатон, бениҳоят гусаласифатон ва говсифатон бо ном ватандӯстҳо, бо ном ватанпарваро аз номи мардуми Тоҷикистон ва бигем онҳо дар олимпӣ рафта буданд. албатта ки дар ҷое нест ки ино шарманда нашаванд аз ҳамон беақлӣ ва беодобӣ ва бе ҳамон таваҷҷӯҳшон. Дар фаронса, дар кӯчаҳои фаронса мисли ки бачаи биз мебира, баъд биз дар кӯча ба када мегардада, бисёр маҳз мекунад вақти бачаш бимбира, ё ки биза ҳай мекунанд адир бизғолачаҳоро дар оғилхона ягон ҷо дар махкам мекунӣ мемонӣ, ӯ гишна мешаванд, баъд ҳама очошона мекаванд, баъд бисёр баҳс мекунанд, ма кадан мегиранд ҳамон бизчо. имрӯз ҳамон дар фаронса ин коре ки ино кардан, ҳамон намояндаҳои бигем ки ҳамон Тоҷикистон, аз Тоҷикистон рафтагиҳо, бовар кунед ранги ҳам бизи бачамурда ори ҳамон дар кӯчаҳо, бигем дар кӯчаҳои фаронса ма Тоҷикистон ба печ, Тоҷикистон ба печ, Тоҷикистон ба печ мегӯй ки ҳам бизи ки бачаш бимбира, ба дар кӯчаҳо бача мекава ма када. Акм аз ҳамон чизи бигем чӯпонӣ мегӯм, иё ҳамун кора кардан. ва дар ин бора ҳам гуфтем ки ахмақо, инсоно, як каме ҳоли бигем ки ҳоли чӣ мегӯянд, бора набардошта гуфтагӣ бар ин ҳоли олимпия аст, пеш аст, дигар чизо аст, бо таваҷҷӯҳ бошен, уҷа намояндаҳо мешинанд ва мебинем спортсмени тоҷик истодагӣ, спортсмени ӯзбекистон истодагӣ, спортсмени Монголия буд ки ҷо истодагӣ, дар ҷои байрақи Тоҷикистон байрақи ким кадом давлати дигара мондагиянд, намояндаи ҳамон спортсмени тоҷик чих ка истода, ҳайрон шуда, байроқи мо дар киҷо аст, флаги мо киҷо шид. ин ридагӣ бигем ки набираи Эмомалӣ Раҳмонов аст дар асл мегирем, яъне ки ҳамон гудак рида мара бо ном ҳамон инсона президенти зудои Тоҷикистон мондагӣ астанд ва ҳамин ҳайати спорта раҳбарӣ кардагӣ аст. соф бизғолара бурдагӣ аст. яъне ман спортсменторо нагуфта истодам, ҳамон атрофҳое ки ҳамон ҷағ телефоно дар дасташон нодида дид рид гуфтагӣ бар ин дар кӯчаҳои Париж ятаи дигар на баранда бурдаем, бовар ки ӯро овозшан противни аст, лаҳҷаи гуфторшан противни аст. ӯро ман лишна ба худо қасам гӯш намекунам, намедонам киҷо бурдаем шумо олимпик чампиони мо, намедонам ки аст, аз киҷо шумо хел далбаёбора меёбем. ҳамино ба фикрам лесак шида мондагиянд. Дигар одамои солим, як овоз бояд гӯшнишин боша дар спорт, дар як чиз як гӯшнишин боша, аз киҷо ҷамъ мекунед мебаред. хулас бурден дар ҳамуҷа, ино ҳамун бизи бачамурдагӣ бар ин маҳз кадан бача кофте бизи бача мекова, маҳз када иси медавану маҳз када уси медаванд, маҳз када иси медавану маҳз када уси медаванд. ино парво надоранд ки чӣ мешавад. дар як олимпӣ шармандатарин аст ки дар ҷои байрақи бигем Тоҷикистон мегиранд, байрақи дигар давлата мебардоранд. спортсмени Тоҷикистон қоскагӣ истодагӣ намедонад чӣ гап аст, дар иҷа чӣ шида истодааст. ин эра мегӯяд ки як бисёр як шармандагӣ бигем ки калон бигем, бисёр шармандагӣ майда нест, балки як беобу рӯшидани ҳамин ватан, миллат, сарзамин
یک بی‌آبرو کردن ده همین بگیم دتا احمقایی که با میکنن میگردن اونا قدر وطن چی دونن اونا قیمت وطن چی دونن اونا چی دونن وطن چیست اصلا او هم بحث کردن خیال میکنه که هم بحث کنی تو وطن دوستی تو در کوچه همو بزی بچه مردگی بوری با کنی بدوی تو وطن دوستی اینا وطن دوستی را در بلوی بحث کردن دیدگیان دیگه چیز نیست دیگه جان با پیش دیگه جان با پیش گوته ایسه میدوان او سمیدوان ای سمیدوان او سمیدوان در اصل نمیدونن که او چیکار کرده ایستودن تاجیکستان با پیش نیکو رفتیم با کونتون زدین در تاجیکستان یک شرمندگی است که در یک المپی در یک المپیادا میگیرن در جای bayrak تاجیکستان میگیرن bayrak نمیدونم دیگر یک کشور هم میمونن و در اونجا بگیم که سپارتسمن تاجیک قوز میکنین میمونین در میدان و قوز میکنه میسته بیچاره اما bayrak دیگه جورا bayrakش برداشته میشه از این زیاد چی شرمندگی برای شما در کار است چیکار کردن اونم پودای گوسفند بردین برای بحث کردن در کوچه های پاریس نیکی همین یک چیزی خوب کردن من همین چیزا بگیم که من گفتنی بدم چند بار همین مردم پاریس همون گوسفند بز همین چیزا را صداش گم کرده بودن نمیدونستن برای چندین سال میشه در منطقه دیگر پاریس فکر کنم که دیگر همون بز گوسفند نیست این همه بز گوسفند را بردن ماست دروندن در همونجا ثواب مردم پاریس گرفته فکر کنم که مردم پاریس از همون صدای بز گوسفند بگیم که چشیدن نه که درس هم بگذارن کودکاشون ده چیکار میکنن در کودکاشون درس بگذارن میگن که نه آوازی بز است بز نه خیلی ماست میکنه بز در کوچه نه خیلی بحث میکنه گفته فکر کنم که دیگر در کودکاشون همون از همون بزغوله شما را نشان داده درس میده دیگر بگیم چیزی نشان میدادگی نمونده است نگفتین ریدن در داخل همون المپیا هم در پاریس هم ای او دا اندی نمیرفتین شما را راه نمیداد باور کنین حال ما کم ترک همون آبرومون کم ترک هم باشه همون آبرومون همون اروپا نمیدونست که ما توی درجه مردم شرمنده شده رفتگیم امام علی رحمان این ملت توی درجه شرمنده کدگیشه حال اروپا نمیدونست انا آمدین چهره تونه نشون دادین در مردم اروپا امروز مردم اروپا انیقه که شناخت که ما و شما خیلی انسانه و چی عقل داریم چی آداب داریم و چی مدنیت داریم و با کدام تمدن رفته ایستادیم نه تمدن فارسی و بگیم بلکه در تمدن رحمانی رفته ایستادیم امام علیگی میلیون پول مصرف کردن گرفتن آوردن همون تقدارا را گرفتن آوردن البته که بگیم آدمای سپارتسمنتای حقیقی اومدن نتونستن تقدار آوردن داخل کردن برای یارو آبرو مهم نیست پول مهمه کی پولی زور میته امرا بچهش میروه کدام را پدرش دیگرش وظیفه داره امرا بچهش میروه خب اومدن ریدن در نمیجه در المپیاد ریدن در کوچه های پاریس ریدن آخر اومدن در همین bayrak برداری هم ریدن قطعی هم سومون تو نمکسه کش شده اونم ریدن اونم پاریس دقیقه بحث کردن گشتن رفتین همه را شرمنده کردین یک پازار کردین پروسته یک شرمنده نمیدونم شما را ما چی بنامم فقط هم واریانت یا نمود مونده است که همین توف نکرده تله کردن شما را دیگر اگه اینترنت است باید مردم خفه میشه که از تنه افته چی به اینا را دشنام میکنی اقورات میکنی و چیکار کنم من اینا را چیکار کنم هم را ریدگیان خواه ما ایجا را ریدگیان اینه بگیم که نمی روزدا آوردن رسوندن در جای bayrak میخیزن نمیدونم bayrak کده LGBT و چی بید برداشتنش در اونجا bayrak قلبله بچه کجا شید bayrak تاجیکستان شهر حتی که کسی عذر نپرسیده است نگفتن که بیستین میبخشن اینجا اشتباه شید کی بود در اونجا bayrak در جای bayrak چسبونی اونجا نامرو هستن اونجا نوشته میشه که تاجیکستان میبروه ازبکستان فلان جا اوجا در جای bayrak نماینده ها میسته کجا بودن بزایا که شب روز زدن عرق ودکا را در هتل بحث کردن دیگر کوچه ها در روز مانده شدن خوابشان برد
бедор шидан ки дар ҷои байрақи Тоҷикистон дига байрақа бардоштеста. Марина Рустум Марин шармандо. Иними ҳама ҷора иними чиз нишонаи бемасъулиятии инсон мегӯяд. Вақте ки инсон эҳсоси масъулият намекуна, иними ватандӯстишон буд. Иними ватандӯсто, иними аст ватандӯстишон. Ватандӯстӣ ё дар сари баҳс кардан мисли гӯсфанд аст, мисли biz. Тамом, дигар чизе нест. Тоҷикистон ба пеш гирифтан байрақи дига давлат бардоштан. Ин ҳаст мегӯянд ки инора ватандӯстишон. Ман бовар кунем ки ман қатъиам ё агар як чанд савол аз ҳами ватан намедонам, аз тоҷик савол битам, 4 саволи тоҷик битам ки намедонанд чи аст саволои маро ҷавоб дода наметавонанд, барое ки инода интересна нест Тоҷикистон чи аст. асоси Тоҷикистон, пояи Тоҷикистон чи аст, барои ино интересна нест. Ино ватандӯстиро дар баҳс кардан мебинанд. Ҳамин ту баҳс кардӣ, значит ту ватандӯстӣ. Тупойтарин инсонҳо ҳастанд. ба худо қасам, бесаводтарин, тупойтарин инсон ва бепарвотарин инсонҳое ҳастанд ки парво надоранд ки чӣ мешава и ватан. И ватан чӣ мешава, парво надорад касе. Ин ҳамиҷа ҳамн акса мондам дар главный экран. Намо акса мондам, бибинед. Эмомалӣ Раҳмон бо махсус набераша бо гурӯҳи пропагандоношон гирифтан оварда. Як медал гирифтан дар кӯчаҳои Париж баҳс кардестан. Мо хурсандӣ дорем, мо шодӣ дорем, мо 20 оли олимпиада давом дорад. Бира оли финал бира, оли полуфинал бира, оли бибро, пеш бибро. гӯё ки дар олимпиада беғарз аз шумо касе нест. Каме тоқат кунен, каме контрол кунен, дар ҷои байрақ дига байрақ бардошта нашавад. Чӣ рафтен дар амуҷа шумо? Чӣ кор мекунен? Биз ғалаи ғадора гирифте оварден амуҷа расход карда. Бизи ғадора оварден, чӣ кор карден амуҷа? барои ҳам мегӯянд ки ҳамун хити сухани тоҷикӣ аст ки 200 марди ҷангӣ беҳ аз 100 000, 200 инсони оқилу доно беҳ 100 000 тари ватандӯстад. 10 та инсони мефаҳмидагӣ ози ҳамҷа бояд чӣ кор кунем? Нест барнома, сар додагиян. Охи Исмоил як ҳаёт мошинсворӣ кардааст, дар Дубай гаштааст. гирдишта 4 та маҳз мекардагӣ, ту зури, ту шоҳи, ту фалонӣ, нами бигем аи фоида мебинанд. ин инсонҳо барномасоз нестанд. Ин инсонҳо наметавонанд ки барномаро чӣ хел бисозанд. як ҷо рафтан бояд як барнома, як программа бояд боша. худошона нами 4 та нами беақл, ядаташ ба ном журналист, ядата дигаш ба ном намедонам мо бурдем, мо таҷики, онангни көтега сикяйсенден журналиста. Одам гуфтани як культурна савол, ҷавоб, як ҳайси гуфтор, як намедонам камтар як пардаи гуфтор бояд боше. Көтананарайсин обрӯра ман гуфтам резонден. ман инро бояд аз аввал ия таъкид мекардам, не ки дар гӯши кар тутук задан чӣ фоида дорад. хоб хел нест. ина имрӯз ҳам гирифтем ба сари баланд, гуфтем гапо бо фахр, бо сари баланд танавор риден дар рамаҷа. халос, дигар чизе нест. оқибат омад дар ҷои байрақи Тоҷикистон як байрақи дигара гирифтан бардоштан. спортсмени тоҷик дар оҷа мондагӣ, дигарош нодидаҳо давида дурони намедонам шаҳрода ким киҷода суратгирӣ рафтан, селфи кунӣ, гӯё ки баъд биганд охи мо Париж рафтем, инстаграмда ҳоли сурат мондан дар корай, ҳоли дигар фейсбукода сурат мондан дар корай ки ман дар Париж омадам, ина ман дар иҷаем ку сурат бояд бимонанд ку. ё селфи кунӣ рафтагиян, ё тамошокунӣ рафтагиян, нодида дид риданӣ рафтагиян ким ки ҷо аиҷа задан байрақи Тоҷикистон мондан, дига байрақа бардоштан.
исмоил дар киҷо каняк паньяк задагӣ ягон арӯс парӯс овардагӣ ягон духтар пухтар овҷада задагӣ хов дар киҷои нест наметова намояндаҳои ӯзбекистона бибинен дар онҷа ба бисмилло просто муқоиса кунед ин ҷои таъриф нест ин ҷои миллатчигӣ нест намояндаҳоро бибинед барномаро бибинед чӣ хел аст ҳар як угл метр сантиметр рашод қатӣ чихт истодагӣ чӣ кор бояд кунанд яъне чӣ хел раҳ бигардан ки дар куҷо беста журналисте ки интервю гирифта истодааст бо як адаб на хидларзонӣ на хиднамоиштӣ на мушткунӣ журналист аст ба як адаб интервю як адаб қатӣ спортсменташ ҷавоб додиста спортсменте ки тарзи гуфтан надора як варзишгари мо тарзи гуфтор надора хаёмад карочи на пилчок кардам баъд балевой кадани будам как не повезло шида дариҷа ки нашида ҳай тарзи гуфтор надорен форсӣ тоҷикӣ хитона ҳарф зада наметонен бовар кунен як рӯз аз ман як одам дар бораи ҳамин забони тоҷикӣ пурсид ман як интервюам дорам ба наздикӣ намедонам агар шава интервюи ман бигем вақт хуб тамошо кунен ин ҳамаи масъаладаст чӣ масъалаи дин масъалаи дунё масъалаи фарҳанг умуман интервю мешава як одам пурсида истодааст ки ман як интервю пурра мехоҳам аз шумо агар шава интервю ман гуфтам ки масъала ина масъалаода суҳбат мекунем забони тоҷикӣ гуфт мон як бародар як рӯзе дарамо гап ман гуфтам ки забони тоҷикии мо имрӯза аз нуки хамир фатир аст халос яъне аз нуки форсӣ як чихеле ки аз хамир мекунанд баъд аз хамирамо аз нукаш камтар мегиранд орд куш када камтар руған када як хелида сангакӣ мекунанд як фатири сангакӣ мехӯри дандонота мешкана барои шакаро ва баъд ӯро дар дуруни ов тар мекунанд тезова када то ки ҳамон бигем мулоимтар шава бихӯрӣ ҳамин айнан ман гуфтам ки забони тоҷикӣ мо имрӯз аз нуки хамир фатир аст яъне аз забони форсӣ аз нукаш я фатир я тоҷикӣ росткадагӣ дари мо лаҳҷарам қатъ кадагием аз дигар калимаҳо истифода бурдан барои он ки мо агар ки он калимаҳои форсиро дар имрӯзаи тоҷикӣ мо истифода барем яъне мо бояд лаҳҷаи бигем форсӣ суҳбат кунем барое ки мо лаҳҷаи тоҷикӣ забони чизи форсӣ даво дорем аз нуки хамир фатир аст ин забон ва пурра нест аксар калимаҳоро мо надорем барои ҳамаам имрӯз ки мо дорем бисёр чиз дар русӣ илова мекунем бисёр дорем илова мекунем русӣ ин ҷои хафагӣ нест ҳамватанои азизам ки мисол тоҷикзабон ҳастем ин ҷои хафагӣ нест ин ҷои ҳақиқат аст 32 сол кор накардем болои забон изи ангуш мега изи ангуш чӣ аст из и забони туркзабонӣ аст туркӣ аст из пайи ангуш мешава изи ангуш мере мега ки навишта мондаги изи ангуш месупори паспортгирӣ бире навиштаги аст изи ангушиш чӣ аст мефаҳмед зинда бошед ҳамватанои азизам кадоми саросимаен бигем ки вақтона нагирам вақти қимати шумоам қимат аст хулас калом дар дохили фаронса ва дар олимпиада дар байни нами қадар кишварҳо шармандатарин маймунтарин делегатсияе ки рафта буданд намоянда аз тоҷикҳо буданд ин спортсменҳода дахл надорад ҳамун як ба ҳамун дигарое ки буданд ҳамун кӯчаода шармандатарин ва маймунтаринаш шумо будед дар охирам омаден риден нагуфта тамом дигар саломат бошед калимаи зеб мара настроением ку полный рост биташид баъди дидани ҳамин навор ҳамин рӯзи дароз кун дигар ман намедонам дар замин будам дар осмон будам сар полный рост бигем дар кардиста
бо ҳамун калимаи зебои тоҷикӣ бигем, форсиву тоҷикӣ мо ки дорем дариву форсиву тоҷикӣ мегӯям ку. Падруд, то ба дурудҳои дигар тамоми чӯвои байрақ дар ҳамун куни ҳамаяму рафтагиҳо.